Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Апаҳо ва ховарҳои азиз, умедворам ки ҳамагитон сеҳат ва саломат ҳастед. Духтаро, имрӯз заказои мо аз компанияи Faberlic омаданд. Духтаро, вақте ки мо заказ мекунем, ҳамроҳи закази мо анамихел чек мебиёяд. Ино продуктҳо хеле заказ ҳастанд. Духтаро, беҳтарин продуктҳо ҳаст дар компанияи Faberlic. Хеле чизош заказ, духтаро, хеле чизои дигаш барои хона. Баъд баъзе чизош ма ҳам ту безаказа мегирам, духтаро, оҳиста баъд клиентода мефурӯшум. Баъд инаш, духтаро, крем ночной барои рӯи сухой беҳтарин кремай. Инош бошад рексонаҳои шаҳри Киви Идеол беҳад аҷоиб буд. Рексонаҳо ҳам буашон, ҳам свежӣ. Инош бошад спрей рексона Идеол мебошад, духтаро. Инаш бошад корейский серия барои очищани кожи лица. Аҷоиб буданд, духтаро. Метавонед ки шумоям заказ кунед. Ба ҳамаи шаҳрҳои Тоҷикистон, Россия, ба ҳама ҷо доставка дорем. ё касоне ки мехоҳед худатон марҳамат заказатон равон мекунем. Инаш бошад универсални спрей барои пиаднаводител, яъне барои либосҳои сафед, обувҳои сафед мешавад, духтаро. Барои доғ, яъне барои доғи ручка, хати ручка, доғи равған, ҳамин хел чизода беҳтарин спрей, духтаро. Шумо метавонед ки ҳам заказ кунед, духтаро, ҳам метавонед ки аз номи худатон, яъне регистратсия шуда, ҳамроҳи мо ҳамкорӣ кунед. Вақте ки мо заказмона мекунем, духтаро, намихел падаркоишагӣ ҳастай. То 5 каталога ино барои новичоко. ина касоне ки мехоҳед заказам равон мекунем, ё касоне ки худатон регистратсия мешавед, анами дар следующий каталог анами духӣ якташ на выбор шумода падарка мерава. Марҳамат, номерои мада нависед барои ҳамкорӣ. Ҳамаша нишон метумтона мефаҳмонам, командаи хидматдорум. Анинаш бошад, духтаро, парфюм Дилия Стирки беҳад аҷоиб буд. Запах дошта, духтаро. Ма кушодум, буша фаҳмидум. Аҷоиб буд. Буш бисёриҳо таъриф мекарданд, лекин гирифтагӣ набудам худам. Лекин дар ҳақиқат беҳтарин буд дошта, духтаро. Иншоалло ки ҳозир истифода накардам, лекин истифода мекунам. Баъд инаш бошад, духтаро, пиаднаводител, духтаро, барои стирки, яъне либосҳои сафед. Инаш бошад, духтаро, эфирный масел барои аромадиффузор. Ин беҳад запахи нағз дорад, духтаро. Вақте ки ма аппаратша гирифтагӣ будам дар закази пешинам, маселаш тамом шудагӣ буд. Боз аз навина заказ кардам. Вақте ки ина дар ҳамон аппарат об медоӣ, аз ин 2 қатра медоӣ, беҳад запахш нағзай. ҳавои хонаро, яъне запахи хонаро тоза мекунад, духтаро. анамихел продуктҳои беҳтарин дар компанияи Faberlic ҳаст, духтаро. Марҳамат, касоне ки мехоҳед бо мо ҳамкорӣ кунед. Дар номерҳои рӯи экран